Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз душанбе, 24 феврал аст. Барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро мебинед, ки бо иттифоқи ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Нахуст бо мавзӯъҳои нашр шинос шавед. Дар севумин солгарди таҷовуз ба хоки Украина, замоне ки раҳбарони аврупоӣ ба Киев сафар карданд, Русия бо садҳо паҳподу мушак шаҳрҳои бузурги ин кишварро оташборон кард. Оҷонсии мубориза бо коррупсия дар вилояти Суғд гурӯҳе аз устодонро бо фасод муттаҳам кард. Маъмурияти донишгоҳ мегӯяд, ҳамаи онҳо ҷазо гирифтанд. Чораҳои интизоми андеша шуда, онҳо ба дигар вазифаҳо гузаронда шудаанд. Ҳама чиз аз ҳаво вобаста аст. Мақомот ваъда медиҳанд, ки бо гармшавии ҳарорат ва бориши бештар тавлиди нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои Нораку Бойғозӣ афзоиш хоҳад ёфт. Март моҳи нар боришот зиёд шавад, истеҳсоли барқ мо назар ба зиёд. Имрӯз, дар рӯзи гиромидошти сеюмин солгарди ҳуҷуми Русия ба хоки Украина, раҳбарони аврупоӣ ба нишони ҳамдилӣ бо Украина дар Киев қарор доранд. Имрӯз дар чандин пойтахти аврупоӣ ҳам мухолифони таҷовузи Русия ба хоки Украина раҳпаймоӣ намуданд. Дар Брюссел нишасти вазирони корҳои хориҷии узви ин созмон бо як дақиқа сукут ба ёди қурбониҳои ин ҷанг оғоз ёфт. Президент Владимир Зеленский нақши украиниҳоро дар муқовимат ба артиши русӣ чун 3 соли муқовимат ва 3 соли қаҳрамонии комил ситоиш кард. Дар ҳамин ҳол, шаби гузашта Русия бо 185 паҳподи Шаҳид Украинаро зарба зад. Мақомоти ҳарбии Украина гуфтанд, ки дар натиҷаи ин ҳамла дар вилоятҳои Днепропетровск, Одесса, Киев ва Хмелницк биноҳои маъмурӣ ва истиқоматӣ осеб диданд. Сокинон мегӯянд, бисёр манотиқи Украина ба харобазор мубаддал шудааст. Украина пеш аз ҷанг макони зисту маишати 20 000 тоҷикистонӣ ҳам буд ва ин ҷанг маҷрои зиндагии онҳоро ҳам ба ҳам зад. Ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ бо чанд тоҷикистонӣ ҳамсӯҳбат шуд. Ниёз ака ина. Ина Ҳоҷи Ниёз. Бозори Барбашова дар Харкови Украина, макони тиҷорати даҳҳо тоҷикистонӣ, ки рӯзи 6 феврал аз ҷониби Русия мушакборон шуд. Дуконҳои зиёди тоҷирони тоҷик ба коми оташ рафтааст. Худашон он лаҳза он ҷо набуданд. Ака Шамзин, ина ҷои Ҳикматло, ҷои ҳоҷӣ, ина ака. Беш аз 100 зодаи Тоҷикистон дар Харков тиҷорат доштанд. Ина магазини Ҳоҷи Ҳамид. Бародар. Бо ҳамлаи Русия дар соли 2022 аксари онҳо дарҳои дуконҳояшонро бастанд ва ин кишварро тарк карданд. Ина барои Салватро. Муҳаммадраҳим Холов аз камтарин тоҷирони тоҷик буд, ки дар Харков монд ва ба мардуми Украина кӯмак кард. Ӯро бештар бо он мешиносанд, ки дар рӯзҳои сахти ҷанг ош пухта ба мардум хайр мекард. Муҳаммадраҳим мегӯяд, ҷанги сесола кору зиндагии тоҷиконро мисли дигар украиниҳо хароб кард. Бизнесом мақсад ҳама ҷазгир шид, хоно бизнесом мақсад хай хоно алҳамдулилла соза, хай хонаҳои бародарон нестанд. Бародарон ҳам тоҷикҳо буданд, ки хонаҳошон яксон шуд. Зиндагии хуб доштанд, беҳтарин зиндагиро доштанд. Дар ҳамин шаҳри Украина беҳтарин зиндагӣ доштанд, бародар. Ягон тоҷика ё узбака ё туркмена ё ҳамин ягон мусулмона ҳол ман надидам, ки мақсад тикатш кунам, ки та откуда ты, ягон гап гуфтагӣ нестам. Хумрон Пушкашев пас аз 30 соли зиндагӣ дар Украина пас аз оғози ҷанг маҷбур шуд ин кишварро тарк кунад. Ӯ дар шаҳри Одесса фурӯшгоҳи қолин дошт. Ҳоло ӯ бо ҳамсару ду фарзандаш дар Олмон зиндагӣ мекунад. Хай, орзу дорем, ки ҳамин ҷанг тезтар тамом бишававу бигардем, бирем ба хонаву дари худмон, зиндагиро боз пеш барем, худмон баргардем, барое ки уҷа кору зиндагию бизнес уҷа мондагия. Ҳам тинҷӣ шава, ӯ дигар ша, ба фикрам, ҳеҷ чи қинӣ надорам. Ман шаҳрвандаи Тоҷикистон, дар Полша ай Украина гурехта омадагиан ҳамошон. Ҷанг бархе тоҷикони муқими Украинаро на танҳо аз хонаву мол, балки аз наздиконашон ҳам ҷудо кард. Санавбар бо се тифлаш аз Украина ба Лаҳистон омад, вале ба шавҳараш тибқи қонуни замони ҷанг иҷозаи берун шудан аз Украинаро надоданд. Намондан. Шавҳар гаштани худам қатъи закон гаштам омадам. Ама қин буд ҳамун лаҳзое ки рӯз дар поезд омадем, то ҳамҷара гиристам. Ма як шаҳри бегона рафтем, ма як каса намедонам, намешиносам, як риштаҳорам дар онҷа ҳай. Ҳай, шукри Худо, омадем, хушрӯ пешвоз мо гирифтан, дар лагер будем як 10 рӯз ворева. Ба ма қин буд, хай, сахт қин буд барои кӯдако қатъи. Сафорати Тоҷикистон дар Украина мегӯяд, то оғози ҷанг беш аз 12 000 зодаи Тоҷикистон ва 4500 шаҳрванди Тоҷикистон дар Украина кору зиндагӣ доштанд. Аксари шаҳрвандони Тоҷикистон пас аз оғози ҷанг аз ин кишвар берун шуданд. Аз ҳисоби зодагони Тоҷикистон, ки шаҳрванди Украина буданд, танҳо занону кӯдакон ва мардони бемор имкони берун шудан аз ин кишварро пайдо карданд. Ҳоло ҳама чашм ба роҳи сулҳ ҳастанд. Худои оламам талаб мекунам, Парвардигорам, ҷанг бас шава. Хаем, бо мебинем ина ваъдаҳои президенти Америка, ки якум коре ки ман мекунам, ами ҷанги Украинара чӣ мекунам, ин мекунам, сулҳ мекунам. Умедворем ай Худои олам, ки ами ҷанг бас шава, шавҳар ба пеши шавҳарам баргардам, ба сифа фарзандам. Бо вуҷуди сару садо, хабаре аз тарҳи дақиқ дар бораи сулҳ дар Украина нест. Русия ба оҳистагӣ қисматҳои бештаре аз хоки Украинаро ғасб мекунад ва ҳанӯз ҳеҷ гуфтугӯе миёни ду кишвар дар бораи сулҳ расман сурат нагирифтааст. Бунгоҳи мубориза бо коррупсия Донишгоҳи давлатии шаҳри Хуҷандро муассисае номид, ки фасод дар он, ба гуфтаи мақомот, ба авҷаш расидааст. Сафар Салимзода, сардори минтақаии ин ниҳод, дар нишасти хабарияш ахиран ба рӯзноманигорон гуфт, ки дар натиҷаи корҳои фаврию ҷустуҷӯӣ 49 ҳолати содир кардани ҷиноятҳои коррупсиониро дар ин даргоҳ ошкор кардааст. Фарзон Муҳаммадӣ аз шаҳри Хуҷанд гузориш медиҳад. Аз ҷониби кормандони раёсат дар давраи соли 2024 Бунгоҳи мубориза бо коррупсия Донишгоҳи давлатии шаҳри Хуҷандро муассисае номид, ки фасод дар он ба авҷ расидааст. Сафар Салимзода, сардори минтақавии ин ниҳод, дар нишасти хабарияш ба рӯзноманигорон гуфт, ки дар натиҷаи корҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ 49 ҳолати содир кардани ҷиноятҳои коррупсиониро дар ин даргоҳ ошкор кардааст. Нисбати панҷ нафар корманди донишгоҳи мазкур парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 245 қисми 2, 314, 315, 299, 323 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Баъди анҷоми тафтиши пешакӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол гардидааст. Корҳои тафтишотии ин мақомот чандин моҳ давом карда, дар натиҷа омӯзгорон бо ҷурмҳои аз они худкунӣ ё исрофкорӣ, тағйир додани иттилооти компютерӣ, сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ, беамалӣ дар иҷрои вазифа ва сохтакории хидматӣ айбдор гардидаанд. Ҳукми додрас ба ин айбномаҳо маълум нест, вале раҳбарияти донишгоҳ бо тасдиқи ин ҳолатҳо гуфт, ки ин афрод ҷазои хешро гирифтанд. Аз ҳамон Аргентина омадам, фаъолияти беш аз чанд солҳои пеш, солҳои 19, 20, 21, 22 ҳамаша дидам. Хулосаҳои худашонро гуфтанд. Тибқи хулосаҳои пешниҳодкардаи онҳо, он шахсоне, ки дар ҳамин вазифаҳо кор мекарданд, ба ҳамин хатогиҳо роҳ доданд, ба ҳамаи онҳо ҳам аз ҷониби мақомоти дахлдор, ҳам аз ҷониби роҳбари донишгоҳ чораҳои интизомӣ андешида шуда, онҳо ба дигар вазифаҳо гузаронда шудаанд. Номи ин омӯзгорон гуфта намешавад ва мавқеи онҳо ба парванда номаълум аст, вале ришвахорӣ ва даст ба амалҳои ғайриқонунӣ задани устодони ин донишгоҳ дар гузашта низ мояи баҳси нишастҳои хабарӣ гардида буд. 2 сол пеш низ мақомоти тафтишотӣ ва қудратии вилояти Суғд гуфта буданд, ки аз ҳама бештар мавридҳои ришваситонии омӯзгорони Донишгоҳи давлатии Хуҷандро ба қайд гирифтаанд. Қисме аз онҳо бо ҷарима аз ҷавобгарӣ озод ва нисбати баъзеҳо чораҳои дигари интизомӣ корбаст шудаанд. Ҳолатҳои аз ҳама зиёди фасод дар як муассисаи таҳсилотии вилояти Суғд дар ҳоле сухан меравад, ки маорифи Тоҷикистон аз соҳаҳои фасодзадатарин дониста мешавад, вале корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ин хулосаро дуруст намешуморанд ва мегӯянд, зӯри ниҳодҳои зидди фасод ба соҳаҳои дигар намерасад ва омӯзгорону пизишкон шикори осони онҳо дониста мешаванд. Бо вуҷуди раддияи мақомоти Тоҷикистон, сатҳи баланди фасодзадагии тақрибан ҳамаи соҳаҳоро созмонҳои байналмилал дар гузоришҳои ҳамасола нигаронкунанда меноманд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Дар шаҳру манотиқи Тоҷикистон маҳдудият дар таъмини аҳолӣ бо барқ идома дорад ва масалан дар Кӯлобу Фархор мардум дар як шабонарӯз танҳо 7-8 соат бо барқ таъмин ҳастанд. Ҳалли буҳрон ё дастёбӣ ба истиқлолияти энержиро ҳукумати Тоҷикистон аз ҳадафҳои калидӣ унвон кардааст, аммо зоҳиран бисёр чиз аз вазъи обу ҳаво вобаста мебошад, аз ҷумла самаранокии нерӯгоҳи барқи обии Норак. Захираи об дар ин нерӯгоҳ моҳи феврал чӣ қадар аст ва то куҷо барои афзоиши таъмини барқ кифоят мекунад? Маҳмудҷон Раҳматзода мавзӯъро бо мақомоти Норак дар миён гузошт. Барои тавлиди нерӯи барқ дар нерӯгоҳи обии барқии Норак бештар аз захираи оби обанбор истифода мешавад. Ҳоло ҳаҷми резиши об дар дарёи Вахш дар як сония 215 метри мукааб аст. Масъулини нерӯгоҳ мегӯянд, ки истеҳсоли барқ ба боду ҳаво ва боришот вобаста аст. Воридот ҳамин рӯз дар таърихи 4 феврал дар як шабонарӯз 215 метр куби сония аст. Лекин содирот 643 метр куби дар сония. Яъне ки мо аз обанбор 428 куб фақат аз обанбор истифода бурдем. Моҳи март, моҳи нарх боришот зиёд шавад, истеҳсоли барқ мо назар ба ҳисоб зиёд мешавад. Сатҳи оби обанборро дар нерӯгоҳи обии барқии Норак нисбат ба сатҳи баҳр чен мекунанд. Аммо ба саволи дақиқ дар бораи сатҳи ҳозираи об масъулини нерӯгоҳ ҷавоби мушаххас надоданд. Танҳо қайд карданд, ки сатҳи об мисли соли гузашта аст. Раиси шаҳри Норак Иброҳим Мирзозода таъкид кард, ки гармии ҳаво дар чанд рӯзи ахир ба беҳбудии таъмини барқ дар деҳоти шаҳр мусоидат кардааст. Ва ҳамарӯза ифтихор аст, ки аллакай 14 қариб 16% соат аллакай шаҳри Норак худ аз шаҳр ба пуррагӣ ба барқ таъмин аст ва дигар қисматҳо аз аллакай то 16% бо барқи 16 соат бо барқ таъмин ҳастанд. Аз баландии обанбор дида мешавад, ки сатҳи оби обанбор нисбатан поён рафтааст. Дар соли 2024 нерӯгоҳи обии барқии Норак 11 миллиарду 387 миллион киловатт-соат барқ истеҳсол кардааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 336 миллион киловатт-соат зиёд аст. Дар шаҳри Норак ба ғайр аз нерӯгоҳи обии барқии Норак нерӯгоҳи Бойғозӣ низ барқ тавлид мекунад. Дар соли 2024 ин нерӯгоҳ 2 миллиарду 262 миллион киловатт-соат барқ истеҳсол кардааст, ки нисбат ба соли 2023 45 миллион киловатт-соат кам аст. Нерӯгоҳи Бойғозӣ дар поёноби нерӯгоҳи обии барқии Норак ҷойгир аст. Масъулини нерӯгоҳ таъкид карданд, ки бо гарм шудани ҳаво ва афзоиши оби дарёҳо истеҳсоли барқ меафзояд ва камбудии таъминоти он аз байн меравад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Норак. Ва як хабари дигар, сарвазирони Тоҷикистон ва Қирғизистон Қоҳир Расулзода ва Одилбек Қосималиев дар як суҳбати телефонияшон имрӯз ҳамкориҳои дуҷониба бахусус мавзӯи созишномаи ояндаи аломатгузории марзи давлатиро баррасӣ карданд. Дар ин бора дафтари матбуоти ҳукумати Қирғизистон хабар додааст, вале ҳанӯз мақомот дар Тоҷикистон ин хабарро нашр накарданд. Ва барнома дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Сипос, ки онро тамошо кардед. Хабару гузоришҳои бештарро дар бораи ҳодисаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ҳамеша метавонед дар вебсайти ozodi.org ва саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Телефонҳо дар саҳифаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо.